дар магазини Риалфон телефонҳои нав буҷетни телефони Inon A63 64 гигабайт, оперативкаи бошад 3, процессор octa-core ва иҷа бошад 13 мегапиксел камера, 8 мегапиксел фронтални камера отпечатки палец дар пушти телефон мешавад ва ин телефон дар дараш бошад чихоли прозрачни, заряднокҳои худаш дар руш плёнка задагия, Face ID-шам кор мекунад ва дар иҷа бошад акамол аймо хардорӣ кардагиам ва мебинем айдари падаркашон чӣ мебурад. Бета телефон гирифтагиам дута нархо ё бошад 6000 рублай ва ҳуш кака телефонҳои буҷетни барои гап задан WhatsApp, Telegram мешавад ва якта повербанки 20000 мача буромад. Ака ин хитона гирен ака шумо. Чанд повербанки 20000 мача буромад. Ака дар рӯзои на истифода барен. Ака телефонот вообще безайрат намегардад, фақат заряд хатия.